салому дуруд падарону модарон, бародарону хоҳарони гиромиқадар. имрӯз хостам баҳратон қиссаи ғулом будани ҳазрати Билолро нақл кунам. аз шумо хоҳиш мекунам ки пеш аз оғоз кардани қисса ба канали мо обуна шавед ва ба ин навор лайк гузоред. нимаи рӯз бозор пур аз одам буд. аз як тараф тоҷирон ба садои расо савдо мекарданд, аз тарафи дигар муштариён овоз баланд карда моли беҳтар мепурсиданд. тоҷире барои ҷалби муштариён ба болои минбар баромад. ӯ ҳанӯз ҳарфе ба забон наоварда буд ки як гурӯҳ кӯдакон ба бозор даромаданд. яке аз кӯдакон пешопеш роҳ мегашт. дар дасташ ресмоне дошт. нӯки ресмон ба гардани ғуломе баста шуда буд ки аз пеи ӯ меомад ва ҳақорату таҳқир мешунид. кӯдакон бо шуру мағал ба миёни издиҳом даромаданд. онҳо ғуломи сиёҳпӯстро азоб дода аз ин амалашон ҳаловат мебурданд. ин ғулом Билоли ҳабашӣ буд. билол ба амалу рафтори кӯдакону атрофиён аҳамият надода аз як тарафи бозор ба тарафи дигар роҳ мерафт. дар миёни бозор суханҳои тамассуромӯзи бисёр мешунид. аҳволи ин ғуломро бинед, мегуфтанд мардум. ба дини Муҳаммад салаллоҳу алайҳи васалам даромадааст. он чи дар ҳаққаш раво мебинанд кам аст, мегуфтанд. ӯ сазовори ҳамин гуна азоб аст. ба рӯи Билол сангу хок пошида фарёд мезаданд. ҳазрати Билолро барои оне азоб медоданд ки ӯ мегуфт худо ягона аст. соҳибаш ӯро баъзан чандин соат беобу ғизо гузошта ба гарданаш ресмоне мебаст ва гирдогирди бозор давр мезанонд. хоҷаи Билол ки Умайя ибни Халаф ном дошт, ҳар кореро раво медид ки то ӯро аз динаш баргардонад. Умайя дар охир Билолро ба рӯи қумби тасон хобонид. ба ӯ азият намуд. бӯте дар дасташ бударо ба рӯи Билол гузошт ва фарёд зад: «Ло ту ӯзоро қабул бикун». ҳазрати Билол ки аз ҷабру азоб чашмонашро ҳам кушода наметавонист, такрор мекард: худованд якаву ягона аст. Умайя аз қаҳру ғазаб чӣ кор кардани худро намедонист. ӯ аз ҷояш хесуб ба хизматгоронаш фармон дод: ҳамон сангро биоваред. хизматгорони ӯ санги бузургеро ки дар он наздикӣ буданд ҷалонда оварданд. умайя бори охирон Билолро огоҳ намуд, вале ҷавоби Билол тағйир наёфт. сангро ба болояш бор кунед, фармон дод Умайя. хизматгорон дастури Умайяро иҷро карданд. Билол аз вазнини гарони санг ниҳоят ба ҷон расида нафасаш тангӣ мекард. ҳазрати Абубакр ки дар ин вақт аз он ҷо мегузашт, азияти хоҷагонро мушоҳида кард ва тасмим гирифт ки Билолро аз зулми онҳо наҷот диҳад. ӯ рост до пеши хоҷагони золим рафт. Умайя омадани Абубакрро дид, шикоят намуд: ин ғуломро ки шумо аз роҳ задаед, агар наҷоташ додан хоҳед, ҷонашро бихаред ва раҳояш бикунед. ҳазрати Абубакр гуфт: ман ғуломе дорам ки дар дини туст. ӯ ба қуввату тануманд аст. агар хоҳӣ ӯро бар ивази Билол бар ту медиҳам. қабул мекунӣ? Умайя кайҳо розӣ буд, вале хост ки фоидаи бештаре бинад. аз ин рӯ гуфт: қабул мекунам, лек агар он ғуломеро ҳамроҳи зану фарзандаш надиҳӣ, розӣ нестам. ҳазрати Билол гуфт: бигзор чунин бошад, ман розиям. Умайя мехост ки аз ин ҳам манфиати бештар ба даст оварад. ӯ гуфт: боз 200 динори дигар илова медиҳӣ, вагарна ман розӣ намешавам. ҳазрати Абубакр абрувонашро дар ҳам кашид. талбандагии Умайя ӯро ба ғазаб оварда буд. ин охирин талаботи ман аст, гуфт Умайя. дигар чизе намехоҳам. ҳамин тавр ҳазрати Абубакр 200 динори болоӣ дод. ҳазрати Билолро харид. пас аз раҳои Билол ҳардуи онҳо ба назди паёмбар Муҳаммад салаллоҳу алайҳи васалам омаданд. пайғамбари гиромӣ Муҳаммад салаллоҳу алайҳи васалам аз шунидани ин хабар ниҳоят хушҳол шуд ва сипас аз ҳазрати Абубакр пурсид: э Абубакр, оё ҳаққи худро аз Билол талаб дорӣ? ҳазрати Абубакр гуфт: на э паёмбари худо Муҳаммад салаллоҳу алайҳи васалам, ман ӯро озод кардам. Билол пас аз озод шудан аз назди паёмбари маҳбуб салаллоҳу алайҳи васалам дур нашуд. ӯ солҳои тӯлонӣ муаззини паёмбари худо Муҳаммад салаллоҳу алайҳи васалам буд ва мусалмононро ба намоз мехонд. дӯстонам, ин буд қиссаи ғулом будани ҳазрати Билол. агар шумо бихоҳед дар канали мо ин гуна қиссаҳо бисёр шавад,
پس ما رو دستگیری کنید. دستگیری شما پیشروی ما. باقی در پناه الله مهربان.